ҳизбҳои сиёсӣ дар тоҷикистон соли 2025 чӣ кор карданд? суоле ки намояндагони аҳзоби сиёсӣ бепосух гузоштанд. аз миёни онҳо намояндаи танҳо як ҳизб ҳозир шуд бо радиои озодӣ суҳбат кунад. соли 2025 барои ҳизби демократи тоҷикистон бисёр як соли бо барору бо комёбию бо дастовардҳои намоён ба ҳисоб меравад, чунки дар ин сол ҳизби демократи тоҷикистон дар интихоботи парлумонӣ иштирок кард, дар интихоботи шаҳрӣ ва ноҳиявӣ ҷойҳои намоёнеро ишғол намуд ва ин боиси комёбиҳои ҳизби демократи тоҷикистон ба шумор меравад. ҳизби демократ ки раиси собиқаш зиндонӣ шуд, дар парлумон соҳиби як курсӣ аст. рӯзи 26 декабр дари дафтари ҳизби аграрии тоҷикистон баста буд. дар дафтари ҳизби коммунист ду кормандаш ҳузур доштанд, вале аз суҳбат худдорӣ карданд. роҳбарону намояндагони ин ду ҳизб ва дигар ҳизбҳои сиёсӣ бо вуҷуди дархостҳои ба такрори мо ҳозир нашуданд аз натиҷаи корашон суҳбат кунанд. сокинони оддӣ ҳам аз кори ҳизбҳои сиёсӣ маълумоти зиёде надоранд. бархе ҳатто номи ҳизбҳо ва роҳбарони онҳоро намедонанд. дар бораи ҳизбҳо фаҳмидагӣ ҳастему неким уқа маълумоти пурра надорем. мақсад дар бораи ҳамин агар фаҳмидагӣ ҳасте мо ки ҳизбҳои сиёсӣ ҳастанд дигар ҳизбҳо ҳастанд хабар дорем, неким ягон пешравишон ё ягон чизо маълум нестад. Неактивно действуют. онҳо фаъол нестанд, вале беҳтар мебуд дар ҳама кор фаъол мешуданд, ки ин дар тоҷикистон аз ҳама муҳим аст. Активно, самое главное. ҳеҷ кор кардаги нестам. Ягон кор кардаги нестам. чӣ кор карда бошанд? Ягон кор карда нестам. Хизби аҳам аз ҳизби халқи демократии тоҷикистон ки баробари пешвои миллат аст. ҳизби ҳокими халқии демократии тоҷикистон ҳамеша дар интихоботҳои парлумонӣ аксари курсиҳоро соҳиб мешаванд. маъракаҳои интихоботӣ барои шаффоф баргузор нашудан борҳо мавриди интиқод қарор гирифтааст, ҳарчанд мақомот натиҷаи чунин маъракаҳои сиёсиро шаффоф арзёбӣ мекунад. фаъоли маданӣ муҳаммад собир абдуқаҳҳор бар ин аст, ки дигар ҳизбҳои мавҷуд дар кишвар пойбанди ҳизби халқии демократии тоҷикистон буда фаъолияти муассире надоранд. бинобар ин мардум низ аз корашон бехабар аст. албатта ки инҳо ҳизбҳои киссагӣ ҳастанд, аз ҳукумат таъин карда мешаванд ва мутаассифона бенақшаи ҳукумат, беиҷозати ҳукумат чизе гуфта наметавонанд. намояндагони баъзеи ҳизбҳо худро оппозитсияи созанда медонанд, аммо намояндагони мухолифин мегӯянд ҳеҷ яке аз ин ҳизбҳо оппозитсияи воқеӣ набуда, вакилонашон дар парлумон аз қарору қонунҳои пешниҳодии ҳукумат бе ягон баҳсу эрод пуштибонӣ мекунанд. дар тоҷикистон то соли 2015 8 ҳизби сиёсӣ номнавис шуда буд. пас аз маънии фаъолияти ҳизби наҳсати исломӣ шумораи онҳо ба 7 расид. ҳизби социал-демократи тоҷикистон то чанд сол пеш яке аз ҳизбҳои мустақилу мухолифи ҳукумат дар дохили ҷумҳурӣ ба шумор мерафт, аммо бо истеъфои роҳбари пешинаш раҳматилло зоиров дар соли 2021 дигар аз худ дараке надод. аз ҷумлаи ҳизбҳои дигар ҳизби аграрӣ, ҳизби ислоҳоти иқтисодӣ, ҳизби социалистӣ низ ҳастанд, ки ба суол дар бораи соли 2025 чӣ кор кардед посух надоданд.